конституцияи ҷумҳурии тоҷикистон ки аз 10 боб ва 100 модда иборат мебошад 6 ноябри соли 1994 қабул гардидааст ва ҳамакнун аз қабули ин санади муҳими тақдирсоз 30 сол сипарӣ гардид. Ба ин муносибат дар толори навбудёни донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ки дорои 700 ҷои нишаст мебошад, бо иштироки роҳбарияти донишгоҳ, олимону коршиносони соҳаи ҳифзи ҳуқуқ, донишҷӯён ва дигар меҳмонон ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. нақши президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳкими сулҳу собати кишвар ва таъсиси ин санади муҳими ҳуқуқӣ зимни баромади ректори донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон Аҳлиддин Ибодуллӯзода бузургу барҷаста маънидод шуд. таъкид рафт ки маҳз дар заминаи таъмини волояти қонун дар кишвар ва бо шарофати истиқлоли давлатӣ имрӯз донишгоҳи мазкур бо 16 кишвари ҷаҳон ҳамкориҳоро дар сатҳи баланд ба роҳ монда сатҳу сифати таълиму тарбияи донишҷӯён беҳтару хубтар шуда истодааст. иштирокчиёни чорабини зимни баромади хеш вобаста ба дигар паҳлӯҳои қабули конститутсия ёдовар шуда ин санади олии кишвари моро дар қатори 5 конститутсияи беҳтарини ҷаҳон маънидод карданд. конститутсияи кишвар сабаби асосии танзими кулли муносибатҳои ҳуқуқӣ дар ҷомеаи мо гардид ва тавассути ин санади меъёри ҳуқуқӣ бо ҳидоятҳои пешвои миллат мо тавонистем кишвари худро ҳамчун узви комили ҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ муаррифӣ намоем, соҳаҳои иқтисод, иҷтимоиёт, фарҳанг, сиёсат ва кулли дигар муносибатҳои ҷамъиятиро аз нигоҳи меъёрӣ танзим кунем ва барои рушди давлатдории худ дар арсаи байналмилалӣ саҳми назаррасеро гузорем. тавре таъкид рафт дар ин ҳуҷҷати сарҷамъисози миллат ки тавассути раъйпурсӣ бо интихоби худи халқ қабул гардидааст ҳуқуқ ва озодиҳои инсон арзиши олиро ифода менамояд. масалан тибқи моддаи 18 конститутсия ҳар кас ҳуқуқ ба ҳаёт дорад, ҳеҷ кас аз ҳаёт маҳрум карда намешавад ба истиснои ҳукми суд барои ҷинояти махсусан вазнин. ҳамзамон дахлнопазирии шахсро давлат кафолат дода ба ҳеҷ кас шиканҷа, ҷазо ва муносибати ғайриинсонӣ раво дида намешавад. дар идомаи чорабинӣ таъкид рафт ки дар конститутсияи кишвари мо ҳифзи ҳуқуқҳои шаҳрвандон вобаста ба озодона зистану зиндагонӣ кардан, ҳифзи саломатӣ, таълиму тарбияи фарзанд, кору эҷод, иштироки фаъолона дар чорабиниҳои сиёсӣ, фарҳангӣ ва дигар ҳуқуқҳо дар доираи қонун таъмин карда шудааст. ёдовар бояд шуд ки дар ин донишгоҳ имрӯз таълиму тарбияи мутахассисони баландихтисоси забондон бо риояи меъёрҳои конститутсия ва дар асоси сиёсати маърифпарваронаи роҳбарияти давлати ҳукумати кишвар ба роҳ монда шуда дастовардҳои он дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ махсусан чанд соли охир назар расанд.